дар Тоҷикистон рӯзи 11 октябр интихоботи навбатии президент шашумин маротиба пас аз таъсисёбии давлат баргузор шуд. Центральная комиссия по выборам и референдумам приняла постановление считать Эмомали Рахмона по предварительным результатам выборов. طبق اطلاع комиссияи марказии интихобот, президенти кунунӣ Эмомали Раҳмон дар интихобот пирӯз шуд ва ба ин васила гӯё беш аз 90% интихобкунандагон ба ҷонибдории президенти амалкунанда овоз доданд. ҳамзамон ширкати телевизион ва радиои олмон Deutsche Welle менависад: бо вуҷуди иштироки расмии 4 номзади дигар дар интихобот, касе ба пирӯзии навбатии Раҳмон аллакай панҷумин маротиба шубҳа накард. Deutsche Welle қайд кард, ки на Александр Лукашенко, балки пешвои Тоҷикистон аз ҳама роҳбарони пасошӯравӣ бо давомнокии ҳукмронияш дар сари қудрат боқӣ мемонад. муаллифони мақола дар Алҷазира таъкид карданд, ки бо назардошти муҳлати нав, Эмомали Раҳмон акнун аз ҷиҳати давомнокии ҳукмронии худ ҳатто Нурсултон Назарбоевро пеш хоҳад кард. нашрияи дигар қайд мекунад, ки пирӯзии Раҳмон дар интихоботи навбатӣ интизор буд. далели пирӯзии пайдарпайи Эмомали Раҳмон дар интихобот рӯзи 11 октябр ғайри чашмдош набуд, менависад Коммерсант. фаъоли ҳуқуқи башар Стив Свердлов ба дипломат гуфтааст, ки интихобот танҳо як расмият буд. бо назардошти он, ки интихобот дар Тоҷикистон танҳо як шакли расмӣ дошт, он ба хотири қонунигардонӣ будубоши президенти амалкунанда барои 7 соли дигар карда шудааст. бисёриҳо дар Аврупои ғарбӣ ба ин интихобот аҳамият надоданд, гуфт ӯ.